Доробшо Наботов. ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Корея турнири зомби файт найт баргузор гардид ки дар он варзигари бебохти тоҷик Доробшо Наботов бо рекорди 8-0 зидди варзигари бразилӣ Матеус Камило бо рекорди 8-2 ҷангид. Ва дар ин навор мо обзори ин мухорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо мухорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. хотиррасон мекунем ки мухориба дар вазни сабук яъне 70 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин мухориба соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда метавонад. Ва биёед мебинем ки ин мухориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. якум раунд оғоз шуд. ҷангварон мухорибаро эҳтиётона оғоз карданд ва каме дар стойка кор карда Доробшо рақибро ба замин афтонид, лекин Матеус зуд ба по хест ва мухориба боз дар стойка идома дод. дар ин лаҳза дар кунҷи экран дида мешуд ки Дана Вайт ин мухорибаро тамошо карда ҳаловат бурда истодааст. дар стойка Матеус зарбаи сахти худро ба Доробшо расонида тавонист ва Доробшо ба гӯштин гузашт ва рақибро дар замин идора карда зарбазанӣ мекард. ҳамин гуна раунд ба анҷом расид ва раундро ба Доробшо дода мешавад. дуюм раундро бошад онҳо хеле фаъолона оғоз карданд ва дар стойка ба якдигар зарба мезаданд. дида мешуд ки зарбаҳои Матеус вазнинтар аст ва ӯ лоукикҳои худро ба кор даровад ва ба Доробшо зарбаҳои сахт зада ӯро аз пой афтонид. баъди ин зарба Доробшо дарҳол ба гӯштин гузашт, лекин рақиб худро ҳимоя карда тавонист ва мухорибаро дар стойка идома доданд. дар охири раунд Матеус тавонист ки ба по хезад ва ба Доробшо якчанд зарбаи сахт зад. ҳамин гуна дуюм раундро Матеус гирифт. сеюм ва охирон раунд маълум буд ки пои Доробшо осеб гирифт, лекин ба ин нигоҳ нокарда Доробшо ба сеюм раунд баромад. Матеус бошад дарҳол ба пои осеббардоштаи ӯ зарба заданро оғоз кард. Доробшо бошад ба гӯштин гузашт. дар дақиқаҳои охири раунд Матеус дасти Доробшоро ба усул гирифт, аммо усули ӯ нагузашт ва ҷангваро боқимондаи раундро дар стойка гузарониданд ва маълум набуд ки доваро сеюм раундро ба кӣ доданд. дар натиҷа бо қарори на ҳамаи доваро Матеус Камило ғалаба ба даст овард. ана барои Доробшо Наботов бошад ин аввалин мағлубият дар карьераи касбии ӯ шуд. Доробшо феъли чемпионӣ нишон дод, аммо имрӯз ғолиб шудан насиби ӯ набудааст. мо ба Доробшо гуфтанием ки рӯафтода нашав бародар, ту баромади беҳтарин нишон додӣ ва ҳамааш дар пеш аст. мухорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар ютуб канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.